салом дӯстон, дар Испания Реал Мадрид 4 давр пеш аз анҷоми мавсим қаҳрамон эълон шуд. Сабабгори он ғалабаи Жирона муқобили Барселона бо ҳисоби 4-2 буд ва дар Мадрид ба ин хотир ҷашни бузург гузашта буд. Мухлисон ба кӯчаҳо баромада ҷашнгирӣ мекарданд ва барои ҳамин имрӯз мо реаксияи бозингарону мураббиёнро барои қаҳрамонии Реал манзуратон мегардонему дар охир суханони собиқ бозингари дастаи шоҳона Криштиану Роналдуро пешкашатон мекунем. зери навор ба таври максималӣ лайк гузоред ва ҳамзамон обуна шуданро фаромӯш насӯзед. мо бошад шурӯъ мекунем. бозиҳои ҷавобии Лигаи Чемпионҳо аллакай ҳамин ҳафта рӯзҳои сешанбе ва чоршанбе доир мешавад. мо мухлисон хоҳем фаҳмид ки кадом дастаҳо ба финали мусобиқа мебароянд. Реал дар хонаи худ барои ғалаба муқобили Бавария кӯшиш мекунад. ана Борусия Дортмунд бошад ба меҳмонии ПСЖ хоҳад рафт. интрига дар ин бозиҳо ҳамеша вуҷуд дошту дорад. барои тамошои бозиҳоро ҷолибтар гардонидан дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баланд пешниҳод карда истоданд. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳо канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонусҳо ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд. силкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ба ҳама муваффақият. мо аз қаҳрамонӣ ҷашн намегирем. режим ҳамон хелбоқӣ мемонад ва мо бояд ба тамринҳо идома диҳем. мо бояд оиди бозии ҷавобӣ бо Бавария фикр кунем. албатта қаҳрамонӣ дар Ла Лига натиҷаи баланд аст, вале ҳоло диққат ба Лигаи Чемпионҳо дода шудааст. Бавария рақиби қавӣ аст ва дар бозии якум мо на он қадар боваринок бозӣ карда будем. акнун мо бояд барои ғалаба кардан омодагӣ бинем. аз он бояд фахр кунем ки камтар аз ҳама гол сар додем. мо ба ҳимояи хуб доштан талоши зиёд кардем. ҷароҳатҳое ки дар оғози мавсим буд дарси хубе шуд ки мо ба як нафар нею ба бозии dastavî rӯй орем. Голи Беллингем ба дарвозаи Барселона ҳолати хотирмони мавсим буд. Он ғалаба моро то 11 имтиёз аз рақибон дуртар сохта буд. мо ба рақибон бозиро тӯҳфа кардем. ду бор муқобили Реал ноком шуда будем, акнун бо Жирона ин кор шуд. иштибоҳ қисмате аз тамринҳо мебошад. баъзе аз бозингарони мо бояд таҷрибаи бештар касб кунанд ва ин нокомӣ бояд ки барояшон дарс шавад. то ба танаффус баромадан бозии мо муқобили Жирона хуб буд. се голро шармандавор сар додем, вале ин ҳолатҳо ислоҳшаванда ҳастанд. ин мавсимро ҳамчун мавсими иштибоҳҳои инфиродӣ ба хотир мегирем. Реал Мадридро табрик мегӯям. онҳо аз дигарон дида имтиёзи бештар касб карданд. Жиронаро бояд қайд кунем ки бозии олӣ нишон дод. оиди нақшаҳои оянда чизе гуфта наметавонам, чун аз бохти даста рӯ афтода шудаем. ин натиҷаи мехостаи мо нест. ҳадафи мо ба дастоварде ноил шудан буд, вале натавонистем. афсӯс, мавсими ҷорӣ бароямон беқарор гузашт. мебинем ки соли оянда то куҷо нақшаҳо кор хоҳанд дод. Реал Мадридро бо соҳиб шудани ҷоми қаҳрамонӣ дар Испания табрик менамоям. қаҳрамонӣ дар Ла Лига ин аз устуворӣ, хоҳиши зиёд ва маҳорати бозингарон гоҳӣ медиҳад. чемпионӣ барои мухлисон, ҳайати мураббиён ва роҳбарияти даста сазовор аст, зеро онҳо ҳамеша соҳи комёбиҳои бузург ҳаракат мекунанд. вақте ман хурдсол будам, орзу мекардам ки ҷомҳоро ҳамчун капитани даста ба даст орам. акнун ин орзу амалӣ шуд. қаҳрамониро бо Реал Мадрид ҷашн гирифтан ин ҳиссиёти нотакрор аст, бахусус агар онро ҳамчун капитан ҷашн гирӣ. ман дар ҳаяҷон меафтам вақте тасаввур мекунам ки бо шарфи Реал дар гардан ҷомро болои сар мебардорам. Реал Мадридро бо қаҳрамонӣ дар Испания табрик мекунам. бешубҳа онҳо дастаи қавитарини Ла Лига ҳастанд. Мадрид ҳамеша барои қаҳрамонӣ кӯшиш мекард ва бо ин натиҷа боз нахоҳанд истод. дар пеш бозиҳои Лигаи Чемпионҳо аст ва фикр мекунам ки онҳо иқтидори қаҳрамониро низ доранд. Бавария дастаи қавӣ аст, вале Реал онро аз сади роҳаш мебардорад. ба ақидаи ман дар финал Реал бо Борусия рӯбарӯ мешавад, чун ин даста ҳам бозиҳои устувор нишон дода истодааст. ба фикри шумо чӣ? оё Реал дар Лигаи Чемпионҳо ҳам қаҳрамон шуда метавонад? ҳатман фикратонро дар комментария қайд кардан, наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.